маҳдуд шудани фурӯши билетҳо аз Душанбе ба Маскав танҳо дар билетфурӯши агентии алоқаи ҳавоӣ нафарони зиёдеро пушти дари ин оҷонсӣ ҷамъ овардааст. онҳоро кормандони милиса назорат мекунанд ва иҷоза намедиҳанд вориди бино шаванд. аксари онҳое ки бо радиои озодӣ суҳбат карданд гуфтанд наздик ба 1 ҳафта боз субҳи худро барои номнавис кардан ва харидории билет инҷо шом мекунанд. нуқтаи билетфурӯшӣ дар назди собиқ бозори Шоҳмансур ҷойгир аст. ҷамшед Боймуродов яке аз даҳҳо муҳоҷири корӣ аст ки боз шудани роҳи Душанбе Маскавро интизор буд. ӯ 6 рӯз пеш инҷо омада ва худро номнавис кард, вале то ҳол натавонистааст билет харидорӣ кунад. мо навбат спурдем ва умедвор карданд ки раве мо занг мезанем, аммо навбат қати иҷа истодантон бефоидаи 80 нафари аввалда бо чирада аммо 80 нафарда мо агар иҷозат шава ҳамин рӯз фурӯхта мешавад ба ҳаваё дига боқӣ мондад дигар рӯза баъди 4 число гуфтанд. Ма 21 март бо пагашда омадум ҳамиҷада гуфтан нестан овезон кардаган. аксари онҳое ки барои хариди билет дар навбат истодаанд аз он нигаронӣ мекунанд ки мақомот онҳоро чанд рӯз боз саргардон мекунанд. на билет мефурӯшанд, на конкретна гап мезананд ки рахк шуда ё не, мардума гап зананд. охи мо донем раим хунамон дашинем, охи хеле ҳам намешаванд. банк қарз гирифтем, говонмон нафурӯхтем, хонаомон нафурӯхтем. хай фикри морам кадан дар курайку. инҷа чӣ гуфтан озӣ омаде? ҳеҷ ягон чи пага халқа бинед бечуро шитиан конкретна гап занан. охе ба гурӯҳе аз ин нафарони ҷамъшуда ваъда шудааст ки аз фардо фурӯши билетҳо барои моҳи май шурӯъ мешавад. 1 май соати 5 миёй 4050 сум пула ошад қатӣ. акаса фақат пула меспурне ки билет олмуд дагнестем. оҷонсии ҳавонавардии шаҳрвандии тоҷикистон хабар дод ки масъалаи фурӯши билетҳои ҳавопаймо бо нархи баланд субҳи имрӯз дар як ҷаласаи фаврӣ матраҳ шудааст. як масъули ин оҷонсӣ ба радиои озодӣ гуфт ин ҷаласа бо иштироки намояндагони кумитаи давлатии амнияти миллӣ, прокуратураи нақлиёт, намояндагони ширкатҳои ҳавопаймоии Сомон Эйр ва Ютейр, инчунин агентии алоқаи ҳавоӣ ва дигар сохторҳои дахлдор баргузор шудааст. дар он таъкид шудааст ки билетҳо бо нархҳои муайяншуда аз ҷониби агентӣ ба фурӯш бароварда шаванд. тибқи иттилои агентии алоқаи ҳавоӣ то рӯзи 27 апрел аллакай тамоми чиптаҳо ба самти Маскав фурӯхта шудааст ва як намояндаи ин ҷамъият бидуни сабти суҳбат ба мо гуфт ки сабаби аслии танҳо фурӯши билетҳо дар агентии алоқаи ҳавоӣ танзими нархи чиптаҳо будааст ва феълан ба гуфтаи масъулини ин агентӣ нархи чиптаҳо ба самти Маскав 4051 сомонӣ гуфта мешавад. дирӯз ширкати Сомон Эйр нахустин парвози муқаррарии худро бо 184 нафар мусофир пас аз иҷоза шудани парвозҳои мустақим миёни Тоҷикистону Русия ба Маскав анҷом дод. ин парвози нахустини мунтазам байни Тоҷикистону Русия баъд аз 1 соли танаффус буд. дар ширкати Сомон Эйр гуфтанд парвози навбатии мунтазам дар хатсайри Душанбе Маскав Душанбе рӯзи 6 апрел амалӣ хоҳад шуд. русия рӯзи 25 март эълон кард ки аз 1 апрели имсол парвози мунтазами ҳавопаймоҳоро бо Тоҷикистон аз сар мегирад. парвозҳои мунтазам миёни ду кишвар 1 сол қабл моҳи марти соли 2020 бинобар паҳншавии коронавируси нав қатъ шуда буд. Сарвинози Рӯҳулло, Шаҳлои Абдулло, Озодӣ, Душанбе.